Ассалому алайкум дӯстон азиз. Умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Ман одатан зиёд аэропорт мебиям ва якчанд хатогӯии бачаҳои худамонро мушоҳида кардам. Хостам ки дар имрӯза видео барои шумо ин чизҳоро фаҳмонам, то ин ки шумо ҳангоми парвоз ё ин ки пеш аз аэропорт омадан ба ин мушкилиҳо рӯбарӯ нашавед. Видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, пас аз абзор кардани Honor X8 муроҷиатҳо зиёд буданд, лекин ин телефон набуд. Як 20 штук ёфта омадем, боз плюсаш ки 5G нархаш бошад 15500 рубл. Инчунин телефони бюджетни A13 ҳам ҳаст ки нархаш 12000 рубл. Боз дар ин ҷо наушникҳо аст 1900 рубл, наушникҳои беспроводной, доставкаш бепул. Дар ин ҷо телефонҳои XR дар корпуси 14 Pro ду сим-карта дорад ки хай аз ин 4-5 та мондааст. Инчунин дигар моделҳои телефон ҳам дорем. Барои касоне ки телефонҳо лозим бошад, марҳамат муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, вақтҳои охир агар дар YouTube аҳамият диҳед, бисёр видеоҳо паҳн шуд ки гӯё муҳоҷиронро дар аэропорт 3000 рубли штараф мекарда бошанд. Инчунин дар авиакасаи мо низ бисёр муроҷиатҳо шуд ва мо хостем ки ин чизҳоро аз наздик рафта бинем ва аз ҳамааш огаҳ гардем. Мо рафта аз ҳамаи ин огаҳ гаштем ва мехоҳам ки имрӯз барои шумо кӯтоҳ карда дар бораи ин фаҳмонам. Ин штараф нест. Хуб гӯш кунед. баъзе компаниҳо масалан Ютайр, Урал компания инҳо як коробкае доранд ки яъне як объёми муайян. Вақте шумо ручной клад мебаред, бояд ручной клади шумо дар ҳамин коробкаи ҳаминҳо ҷой гирад ва вақте ки регистратсия гузаштанӣ мешавед, яъне шуморо мегӯянд ки дар ҳамон ҷо дар ҳамон коробка як бор сумкатро монд ва шумо дар ҳамон ҷо сумкатро ҷой мекунед ва он қадар диққат ҳам намедиҳанд. нигоҳ кунед, ин видеоро бинед ки чӣ хел мардуми мо яъне 10 килоро ҷой карда наметавонанд дар ҳамин. Дар ҳақиқат ҳамин сумка 10 килограмм аст, лекин объёмаш бениҳоят калон аст ки дар ин қутӣ ҷой намегирад ва баъзеҳо ҳаминро ба зӯран даруни ҳамин медаронанд, ба ҳамон регистратсия нишон медиҳанд, лекин намедонанд ки боло вақте мераванд баъзе проверкаҳоро мегузаранд, дар он ҷо боз як қапқони хубакак онҳоро интизор аст. Вақте онҳо дар боло мераванд, яъне сумкаи онҳоро мегӯянд ки дар ҳамин боз ҳамон тавр як коробка яъне объёмаш истода аст. Мисол меорам, ҳамон сумкаи шумо аз рӯи ҳамон меъёрашон бояд 55, 40 ва 20 бошад. вақте онҳо ба зӯрӣ дар ин ҷо мегузоранд ва боло мераванд, дар боло мегӯянд ки озод мон ҳамин сумкаро. вақте он сумкаро мемонанд, дар пеши вай коргари аэропорт дигар вайро зер карда даруни вай дароварда наметавонанд ва дар ин ҳолат мегӯянд ки бояд ту объём харӣ, яъне ҳаҷми сумкаи ту габариташ калон аст ва онҳо маҷбур мешаванд ки бояд дар 3500 рубл яъне ҳаҷми габарит харанд. агар розӣ нашаванд ё пул надошта бошанд, онҳоро аз ресташон мегардонанд ва ҳамин тавр билет месӯзад. баъзе бачаҳои мо аз ҳамон ҷо вақте ки дар ин ҳолат рӯбарӯ мешаванд, ба авиакассо занг мезананду фикр мекунанд ки ин ҷо айби авиакасса аст. дар ин ҷо авиакасса ягон гуноҳ надорад. дар ин ҷо худи шумо гунаҳгор ҳастед. боз баъзе бачаҳои дигар ҳастанд ки яъне корҳои хитри истифода мебаранд, мехоҳанд ки яъне ҳамонҳоро фиреб кунанд, намедонанд ки ҳоло асри 21 аст. шумо бо кадом кала дар аэропорт дар ин қадар система шумо фиреб мекунед, яъне сумкаашонро мебаранд, дар ҳамон ҷо мемонанд, хуб ҷой мегирад, баъди регистратсия баъзан куртка ё баъзе чизҳояшонро даруни ҳамон рӯбракашон меандозанду гирифта боло мебуранд ва боз ба ҳамон қапқон меғалтанд ва ҳамин тавр дар 3500 рубл габарит харида баъд гузашта мераванд. ин яъне штараф нест. ин маънои онро дорад ки шумо дар 3500 ҳамон габарити ҳамон бори худатонро мехаред, баъдан шуморо иҷозат медиҳанд ки ба самолёт гузаред. дӯстон, маслиҳати мо ҳамин аст ки пеш аз он ки шумо парвоз мекунед, шумо ҳамон билетатонро бинед, масалан 10 килограмм бошад, шумо беҳтар аст ягон чизҳои худро дар ҳамон сумкаи ручноятон гиред ё ин ки либосҳоро гиред ҳам аввал бурда дар ҳамон коробка дар ҳамон меъёри муайян шуда гузоред ки озод дарояд ва шумо гирифта тавонед. нигоҳ кунед ин кадрҳоро ки баъзеҳо мебаранд, сумкаашонро мемонанд, рост ба ҳамин медорад. дар ин ҳолат ба шумо ҳеҷ ягон мушкилӣ рӯбарӯ намешавад ва шумо озод бе ягон пули зиёдатӣ метавонед ки гузашта равед. дар охир як тавсияи дигар медиҳам ки касоне ки ба аэропорт пешвозгирӣ мераванд, метавонед ки аз ин сайт истифода кунед, яъне рақами рейсро дар ҳамин сайт пост медиҳед ва самолёт аз куҷо омада истодааст, кай мепарад, бо задешка омад, пас аз чанд соат мешинад,
метавонед ки яъне расчоди худро гирифта ба аэропорт барои пешвотгирӣ равед ва вақти худро ҳамин тавр эконом кунед. Видеоро ба ёру дӯстону наздикони худ фиристед, то ин ки онҳо низ огаҳ шаванд ва бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ нашаванд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.